дуруд ҳамҷарони азиз, ина назди мода ҷонона омадай, ина дуюм курсша гирифт. Як курса гирифт, хела хуб шида буд, хайна бо дуюм курс омад. Ҳами чӣ шуморо кашид ки бо ҳам шаҳри ваҳдат хесен омаден, ҳамин ба лисаи мо омаден, бо ина тобата сар кардем. Як шуморо чӣ ҷалб кардам инҷода? дуруд ба ҳамаи шумо раҳматгӯй ҳастем ки мисол ҳамин хел духтурои нағз дорем. Хай ина ма бо дуюм бор ҳузур дорам дар ҳамин балениса. Хела лечениёро гирифтем, якум лечениро гирифтем, хела беҳтар ҳис кардам худма. Бо дуюм лечение омардем, ина дуюм лечениро гирифтем. Аз ҳама дардҳои пой, миён, гардан, стумура ай ҳама халосӣ ёфтем. Якум ҷода ҳамин қадар суханои ширин беҳтарин, мисол духтур ҳамин қадар мисол суханои ширин доранд ки дар якум масъалаш шифо ёфтанмон ҳамияе ки суханони беҳтарини ширини хуб, суханои хуб бошон, муомилаи хубшон, беҳтарин нигоҳу бин кардан. Мисол дар ҳамин беморхона мо ина шифо ёфтем. Ташаккури зиёд духтурҷон ки якум дараҷа суханои ширини хуб дорен, нағз ҳастен, моро ҳурмат карден, ранги мисли хоҳари хутон, фарзанди хутон моро ҳаминҷа нигоҳ карден. Мисол шифо ёфтем мо аз хотири ҳамаи чизи мисол чизи бад, мисол бемориҳо буданд, мо азият кашидем, ай ҳамаи чиз шумо да ташаккур гуфтани ҳастем ки шифо ёфтем. ҳазор раҳмат барое ки шумо ҳастен духтурҷон. Саломат бошед. ҳами ҳама духтур бояд аввал муомилаи нағз дошта боша. ҳамин муомилаи нағз киши патсиент аям гапҳои хуби шумо шифо меёбад. хайна марҳамат кунед, агар ин ба гапҳои мо шифо ки биёванд, мо дар хизмат. ма кӯшиш дорам ки бо сем леченини биём, ҳамиҷаам хел дам гирифта, муомилаи хубшон қатӣ, мисол лечениҳои хуб қатӣ бо мисол рафтанӣ ҳастем. Ман неки ами ду курсам ва соз шидам. Маҷбуран ин несте ки ма сем биём, неки бо миём насиб боша. Саломат. Раҳмати калон духтурҷон. ҳазор раҳмат. Худо шифотон тия.